Камера перенеса Тимос хтона хуш накнен даре. Кем дезди кадана мареб хонум ухуба. Мизиреб атмини чил бародаро. Ҳама ёшконем коми ёз ёшки мехона ҳамаш минисои ма қати мехона. Ҳурмат хидмат дар тараф дорам. Байд бхон оз мехонан ку. Муофиз нестам. Рэперам. Инак мо аввалин бозии хидмона баҳри шумо пешкаш мекунем. Дар бозии мо призи асосӣ BMW E34 ва 5 та телефон мебошад. Дар бозии мо нархи билет 300 рубла ҳамагӣ дар бар мегирад ва билетҳо мо бениҳоят каман. Ҳамагӣ ба нархи 300 рубл ту метавонӣ соҳиби ина ҳамин мошин бишай ва ё соҳиби яке аз телефонҳо. کسایی که ای فدراسیون روسیه بلیت خریدنیان رقمای کارتای سبربانک و کسایی که ای تاجیکستان بلیت خریدنیان رقمای کارتای دوشنبه سیتی 300 روبل در کارتام میپردازی و چک تا در رقمای واتساپ روان میکنی و در حالت بوچیدن بلیت ها بازی غالبی خدشت در اینستاگرام شخصی ما معین میکنه. نام اینستاگرام در روی اکران بدروین ابونه بشین. این ماشینه که ما در پریز موندگیم یک ساله حجت و یک ساله تنیروفکه داره. ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. имрӯз мо пеши бадик омадем ва чӣ хеле ки шумо медонед бадик яке аз реперҳое ҳастае ки стили пешинара ай даст надода. яъне основной стил ту чӣ хеле мехонӣ брат? Ба гуфти ҳамун мисол дамо ғамзадагӣ. Не, додзада. О, додзада. ҳами реперҳоро ман даёд дорам аввал андеграунд дод задан буд. ҷавлоншон миб мегуфтанд мейдин бадахшан ҳамво додзада реп мехонданд. баъд кишонам бароншонам додзада мехонданд. ва ҳозираш да единствени стиле ки қапидагиай ва истодагиай и бадикай ва ҳамун стили пешинаи додзанакай не ки просто ижда барои аруса. Салом алейкум бародаро. Ма мисолу репои пешинаро ку гӯш кардаги нестам. Я репери эронияй меҳроб. Ҳамун хе стил мехонам. Ма мисол ҳамунро дидам хе чӣ кардам да. Ягон мухлисат нагуфтае ки ака байд бихон оз мехонан ку? Не, ягон кас таклиф накарда ки байд хонида бигзарӣ? Не. Ягон бор фикрам накарда ки байд бихонӣ? Не. Я бор қати умед хондагӣ бидем, умед таҷрибан қати барнома дошт хонда будам. Дар ҳамун ҷамъ нависонда будам ки мисол созай овозат бихон, не ки муофиз нестам. Реперам ҳамун реп ман. Ҳозир ғайри реп чӣ фаъолият мекунӣ? Донишгоҳ да мехонам, ба чӣ бар дорам. Основной доходат ай репай ё ки ай корат? Ай ҳардуш. Бисёртар ай кадомаш? Ай реп. Яъне ҳозир реп основной чӣ заработни плата чи дега основной вид заработни. Ӯ коре ки гуфтӣ вай чанд сум меёвӣ? Ми 2.5 сета да. Ойлик ё ки ай хитонай просто отат метад сум? Отат метад. Просто мега бачам нера бигӣ. Ва ҳозир оиладор шудӣ қати ота очатӣ ё ки адел зиндагӣ мекунӣ? Алоҳида. Ту уже алоҳида зиндагӣ мекунӣ? Янгара қатиш гапи чап кадагӣ гаштагӣ ё ки ҳамхи очат худаш? Очамшон. Намешнохтиш? Не. Чанд қа пешаи туи қатиш шинос шудӣ? ин саволҳо либо оз мантиқ доранд ин саволҳои ман. Як где-то 2-3 ҳафта да. Яъне ин ҳамун репери ҳастае ки барои арӯсаш ин қадар эмоtsiявӣ қадар ишқу муҳаббатша пешниҳод мекард, ин қадар худша сарзаниш мекард, ҳатто ай чӣ ном дошт ай битонка худша саракӣ парафтагиай ва омада занша очаш интихоб кард. Агар ҳамин гапа 2 сол пеш мегуфтанд чӣ мегуфтӣ? вақте дилрабора максимально дӯст медоштӣ ку? Барои зангирӣ? Мегуфтанд ки очат я духтарака интихоб мекунад? Намегирифтам. Чӣ тара ба гуфти гапо чӣ тара розӣ кард ки розӣ бишай ки очат интихоб кунад? Просто нахостам модарам зиҳ шава. Яъне очат гуфт ки ман духтарака чут кардагиам, ту гуфти гап нест очам. Чизе ки шумо бигӯед гуфтам. Ду тараф чӣ шид? Тараф созай? Дилрабошо чӣ хешид? Созай ушнава ки мақсад ки надирама дар видео. Мақсад ҳамун дӯстдорӣ ва ҳамун чизое ки пеш буд ҳозир ама ҳамунро баён мекунам просто ба хотири мухлисам.
мухлис ки талаб мекунад ба ҳам ишқ нест агане дурунда дикуше хай ҳаста камкам ози агар янгаи оригиналиро бифаҳма ягон гап чап намешавад не медона кор надорам мара мисол медона ки ма дар бораи кӣ мехонам мисол кори ма вообще рашк намекунад намега ки хай басш мисол пешода наменависонам мисол намехонам яке репорта гӯш кунад чӣ кунем кори ма ам бигем ма донишгоҳ мисол договор дорам мисуса ами ҳамаи расход ма бигем ами реб ма меёбам бигем касби ма шидаги ами кори ма ҳами шидаги ту боварӣ дорӣ ки ҳамин хати метавонӣ як соли дигарам давом диҳӣ ё ки уже бо планои дигар кашидеса не плано ҳаста мақсад бо мегум бизнес кунам чӣ бизнес мақсад чӣ кунем я бари дигар ҳӯй кунам худам ай худат собственно я бари дигар худам ҳӯй кунам баъд майда оли интернет кафе ё ҳам хеле буда яъне ту боварӣ надорӣ ки ютуб ҳозир чӣ хеле метавад як сол пас ҳамин хам метавад барои ҳаму уже алтернативни пассивни дохода гузаштиса ҳам ива ҳам мисол ака ма бовар дорам ма чанд соли дигар агар мисол ами реперое ки ози нағма кадесана ами нағма накунан ами репшона бихонану мисол проблема накунан 100% ама чанд соли дигар мерам яъне чӣ хеле проблема накунад охир неми қадар проблема ина батла атминит кардан ай пишти до двое неми гапои беҳудашон ҳозир даша ҷамъомадиро атминит ина кардаган барнома ҳама чизоро атминит кардаган мисол ози ба филм ам ҷабина мебарам ҳозир бисёриҳо мумкин савол битанен ки мизи реп даъват кардӣ чӣ гап шид мизи реп атминит шид бародаро барое ки баъди ҳаму гапу чапи батли садаму фавик вақте мизи реп кардем омадан гуфтанд ки давай ҳуй бихӯен айҷа ва мисол дар як моҳ чанд сум биёвӣ ки туда қаноатманд мешавӣ ози ами мақсад ами ози агар ма дами ки мисол леода ози агар 1 миллионш битам се равно бо мега каме мекунам не ҳар моҳ ба гуфт средни чанқаи биёв ки нормальне ҳозирашта ҳозирашта ма ами то 15 тара меёбам туда нормальне чиз ё ки камаёлям шугар бародаро просто барномаи мо мақсади шуае ки мо мехоҳем репероро аз назари дигар нишон диҳем ки шумо хиёл мекунед реперо як кӯчагарди бекорхуҷаи вообще дар зиндагӣ ягон чӣ намеёрам бояки дар комментариётум мисол бекорӣ да бра да стройка кор кӣ бра да иҷа кор кӣ фикр мекунам стройка кор кардан ягон кори западлугӣ надора лек бачаи мардак алтернативни вариант ёфтагие ки нарава стройка кор накунава ҳамон физически ки дар уҷа расход мекуна қувваша дар ягон кори дигае ки барои фоидаи оилаша дар ӯ расход куна ва чӣ хеле ки худаш мега 15 000 сомонӣ то 15 000 сомонӣ дар як моҳ доход дора зиёд агар история ма бихонам агар зиёд меоям агар история ё ки ина конкрет ма ами дум бире папқадм барои ма да як моҳ 3 та ё 4 та реб мебирорам ба 3 та 4 та реб хеле агар ки бисёр шавад значит бо бисёр бисёр шавад мумкин то 30 та 40 та равғатам аввал канал надоштӣ доштум дезида будан каналма аюҷа ягон сум кор мекардӣ барои чӣ ман намефаҳмидам ба худо ами сумкоркуниша намефаҳмидам вақте ки дезида будана баъд як канали нав ма ҳуй кардам хутом гирён кардаги монетизатсияша ва ҳозир ягон хел конкурс кардани нестӣ умуман ма ин чиза намекунам сабаб дар чӣ намехоҳам ҳамин чиза ман намехоҳам мисол чӣ дар кор ҳарома ҳамин чиз вале мегӯям репам ҳами хеле мақсад ма ами мумкина як дигар бугум нашуд ами одамое ки мегӯянд ки реп ихе ма чем я алкашӣ кардана мисол чем дездӣ кардана ма реп хонум у хуб омада чем ай ҳами коро мада ай ҳама мисол айрое ки мисол чем алкашӣ да бирам ё ки дездӣ ё ки ғарида ами реп хуб омада яъне сабаби ҳамаи ҳозир ҳами конкурс накардан вае ки ту фикр мекунӣ ки и истифодабарии подписчика ҳамива ҳам мисол реп хичам чӣ нест як мақсад бояд да болош ҳамун чизи ҳарома бизанӣ намефорам мақсад намехоҳам ҳамин чиза умуман ташкил накардам ташкил карданиам нестам ҳамин конкурсам хеле чизора агар просмотрот биғалтан сил таҳлилш мекунӣ не чӣ ба
ҳам чӣ хеле омадам ам хе мерам ҳози сабаби репа бас накардан чия? мухлис яъне агар мухлисо биган ки басчка бас бас мекунӣ мекунам батлда хеле Не. чӣ надорӣ уже умуман сабаби ба далершо батл кардан чиста ҳаму нағмаош будан лезид мекард ҳозирам лезид мекунад не ҳози мада мақсад мада кор надорад дар чанд барномаам гуфтаг яке мисол бадик бачаё ча умуман мада кор надорам чӣ хешид ки ҳами шумо конфликтон асос кунед я советте бачакое ки зидан сос шаванд ман фикр мекунам ҳар як инсон худаш вобаста феъл рафтораш мисол ман қатъи ягон репер чап нестам хо нигер боша хо мисол ғамзада меган ҳурмати худ ман дар тараф дорам мумкин айрӯи феълм боша шона да як сторизит намёк дода будӣ скрин карда будӣ ки жалоба омадаи трекда баъд ҳаму проблема ҳал шид не гирифтагиш неста Яъне- наги худат гуфтӣ нагӣ нагирифт агар мегуфтӣ мегирифтеш намедонам ман хича аввал нагуфтам ман сторис кардам прямо барои ман дромадам дидам дута жалоб омадаги аяму вай жалоба намедай просто монетизация отключат кардам ба ягон Айдия фаъолият чӣ? намекунад мақсад клипи қатъи нави кадагира қабидаги буд ки ма уда конкретни расход кадаги будам яъне ҳамон минусҳае ки буд астон айма Баъд чӣ қадар мара қабидаги айхима харидагии ӯ минусора не ма да сохтаги ман намехоҳам ман баъд реклама вора аги ҷо ёфтам айми канало минусҳои тара дар канало мепартоянд душанбе продакшн месоза мақсад ма дароӣ мекунам ман мехонумаш баъд ду да каналаш мебурора мақсад мепартоям баъд гуфтӣ шаҳбоза ки хай и минуси ма ту чӣ хел ҳақ дорӣ ки жалобаро гуфтумуша мақсад мега ки ма барои чим ҳами репои мара дигар одамо да каналошон мепартоянд ма барои репои худам кадагиам вақте ки минусае вай нест вай ҳақ дора хеле кор кунам ба фикри ман ҳақ надора не ҷати ҳақ доштам гӯи ҳақ надорам иҷода соҳиби асосии душанбе продакшн та ҳамун месозам ма яъне душанбе фақат метавона ин кора кунам не ки ҳамо амоли да каналаш мисол минуса тайёр мекунад да каналаш намепартоям ма дарои мекунам ма мехонам мепартам баъду мепартам хайтарам бигӣ контент ки не чидар кор ӯ қадар одам да жалба значит минусҳои тура бисёр истифодаем барам ки бисёртар минусҳои тура истифода будаге ки ҳама коми ҳози ошиқӣ мехонам ҳамаш минусҳои ма қатъи мехонам ва гуфт ту ҳози ки зур мехона репа худам тамом шон ё барон шон айзик ё ралик ҳардуш чива яке фикр дозадӣ ҳардуш навиг ё шахер ҳардуш ё ма да наздикам ленд ё райдер ленд чива мехонам райдер махлул нест не ма ягон чишо надорма треки значит трекои лентра бисёртар махлуланд лендам соя шикорчӣ ё ҳасан мадудов акай ҳасан трекота записинг набараки трекора записи ба уже қиткам логикаша хай буд бародаро суҳбат қатъи бадик ва мехоҳам бадик якам трак саҳибтӣ ки чӣ хел реперо ҳар моҳ муҳтоҷи сум нашаванд история ба 100 сум ба 50 сум ба 200 сум нахонанд ма мисол дигароро намедонам ма история 1000 сум боло мехонам чӣ хел шид ки тура метан 1000 сум дигарора наметан ҳамин бисёр нағма мекунам ҳамин ҳози ма ҳамин қадараш ҳамин ки уже ма ба худо ҳамин репероро дидестам ҳамин реперои тоҷика дидестам ба худо поли сар параму дурак шида ягон тиш мақсад ози яке қариби 90% кори ҳалол надора ба худо не фақат проблема мекунад ребда фақат проблема худаш там ҳамун проблема меша на ман бисёртар репероро дидестам ҳар моҳ сум мекованд барои ки мисол бигирам амво сума мегиранд ами имоина 10,000 мегзананд мисол карташонда мераванд мегиранд мумкин ки 2-3 рӯз да бизананд ам бихрам партоянаш сабаби асосииш и нодуруст истифода будани сума нодуруст истифода будани сума яъне ту ҳамин чӣ хели кори хеле ягон сабабте ту чӣ хел мекунӣ ки то охири моҳа сумут мерасад ман картам дасти очам дай сум ки гузашт мерава мегираш значит кай дар кор шуд очар хайха метавон ҳамун оча мегира сумаро бачаку
картоотонда ягон одаме дабитен ки душмантон набошад. ягон одам дане мисол модартонда бисёр даже мумкин модарошон дарак набоша бошад ки 5000 6000 кор мекунад. ами ҳисоб набара мисол баракат надора коршон. яъне гуфтан хубай. ина суҳбати қатъи баъдигда мо фаҳмидем ки барое ки иштоби сум то охири моҳа барата муҳтоҷи сум набоши як братант аз нагӯи қарзм те кайфш нака карта кайфш нака ва лучи картата оча дабте палбон кайфш намекунӣ ӯ мепурса чӣ корш мекунӣ барои чӣ мебариш уже кайфат мепара барои кайф кардан саломат бошен ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ канали баъдик дар болои афзал мондагиаш уже мақсад ҳамон гуфтанем ки мегӯям ё ба зурӣ ё ба зурӣ ё ба зар хоҳиш мекунам ами гапҳои қабеҳ ҳами чизоро умуман истифода набарем дигар ки пичимо мумкин мо айнони даҳанмон монем илтимос ягон ами коми реперай ҳамада муроҷиат мақсад коми репернеса илтимос хитона қуш накунем даре хулас ки мо да проблема накунем тамом ами як кор кунем репа байнабаран хай батла ина бурдан ами репа набарам барое ки гуфти баъдик ин қадар мардако нони даҳаншон ай пишти репай ва хайтон фикр кунем ки ин қадар одам ай кор мемонад бале ами шумо да зарар када саломат бошем бача